дар болои санги осёб дӯл ҷойгир шудааст ки он қутимонанд буда қисми болоияш калон аст ва ба самти поён хурд шуда меравад. баландии дӯл 90-120 сантиметр буда ғунҷоиши сатҳ 150 килограмм ғаларо дорад. гандум аз сурохии поёнии дӯл ба сурохии байни сангҳо мерезад ва дар натиҷаи чарх задан соиш хӯрдани сангҳо ба якдигар гандум ба орд табдил меёбад. орди ҳосилшуда аз байни сангҳо ба хамба ё охур пош хӯрда мерезад ва аз он ҷо ордро бо белча ба халтаҳо мебардоранд. амаки Камолиддин Зода ва истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти кӯҳистони Работи шаҳри Турсунзода тӯли чанд сол аст ки ба осёббонӣ машғул мебошад. мегӯяд ки ин касб аз падару бобо ва бобокалон мерос мондааст. осёб ҳамин деҳқонҳо кор мекунанд. ман деҳои ман Работ, Кадучи, Ширкен, Дева, Қипчо ҳамчун ҳамин атрофҳо мебиёранд. андоза хизмати ҳамин халқ ба ҳамин падару модарам бобогоҳ ба ҳамин осёбҳои обиро дар болои ҷӯйбор ва наздикии дарёҳои кӯҳӣ месозанд. об аз ҷӯйбор ба новаи чӯбини дарозиаш 6-7 метра ки дар баландӣ ҷой гирифтааст бо шитоб ба поён ба чархи осёб мерезад. дар болои тир таҳсангу болосанг устувор карда шудааст ки баробари тоб хӯрдани тир онҳо низ ба чархзанӣ медароянд. фарқаш ҳамин ки оби ин ҳамчун атак об мегузарад. таксанг ба оби хунук мезанад, гандум намесӯзад. ана свети хати ин орд ҳамин фарқаш ҳамин ки намесӯзонад. ин доим оби хунуки мегузарад, гандум наметасбад, орд наз мебурад. ва ҳамчун ин сабос ҷудо намекунад. сабосаш майда кишӯ таркибаш ва чизаш калораш кало накун. барои ҳамин ха олимо духтуро ҳамин мегӯянд ки ҳамин касалҳои сахр, касалҳои чиз ҳамин ба чиз мегӯянд ха мебиён ҳамин орди ҳамин осёби обӣ гуфта бисёртар ҳамин шифобахшӣ дорад албатта. санги осёбро одатан устоҳои сангтарош аз сангҳои сахт дар шакли давра месозанд. сангҳо вобаста ба иқтидори обпартов ва ҳаҷми осёб аз 200-300 килограмм то 700-800 килограмм мешаванд. амаки Камолиддин мегӯяд ки сангҳои осёбро худашон месозанд. хая халта гандум агар санга ин бо хизматаш ҳаст, инам агар дандонаш чинда дандонаш чиз кунад, ҳамин ҳамчун 1.5 соат ба як халта 50 кило мебурорад. бо инам дандонаш ки чиз шуда рафтан гирифт 2 соат 2.5 соат ба як халта мебурорад. солҳои пешин мардуми кӯҳистон аз дастос ё осёи дастӣ низ истифода мекарданд, аммо айни ҳол ин олоти ордкӯбӣ хеле кам мавриди истифода қарор мегирад. амаки Камолиддин мегӯяд ки ният дорад ин касби бобогиро ба фарзандону набирагон омӯзонад то онҳо низ дар оянда ба сокинон хизмат расонанд.